Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Ҳама каса бародаро як бор дига хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем. Мисли ҳар вақта мошинои хуб, аҷоиб бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун, дастгири моро фаромӯш накун. Ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои лайкотон бародаро, барои паделитса карданотон зинда ва сарбаланд бошед. Фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс имрӯза дар рӯи экрани шумо меброяд. Ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. Якам мошини фурӯшӣ аст BMW 5 Series S. Соли барориш 1998, мотор 2.3 литр. Сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш газ евро 4 задагӣ, мошин тоза задагӣ нестай. Обуш намеҷӯша гуфтай 100%, мошин як даст гаштаги баъдаи вагон. Сурош насун дар кӯраи фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанда ва нархша боша гуфтай 32000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешава 214000 рубл. Харидор айни боша гуфтай бо биёин ай пеш муомила дора. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Дуюм мошини фурӯшӣ аст Opel Astra G. Соли барориш 1998, мотор 1.6 литр. Сӯзишворӣ бошад газу бензина, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нестай. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 36500 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 245000 рубл мешавад. харидор айни боша гуфтай марҳамат занг занем, бо муомила дора, арзона мекунемша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Лайк гузора бародар фаромӯш накун ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯшии Вазнива. Соли барориши 2008 сол, мотор 1.7 литр. сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошин мегӯяд дорои 4 баллони нав ҳастай, мотор инжектор. мошин гуфта камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдатай бародаро ва нархша боша гуфтесай 30000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 201000 рубл мешава. харидор айни боша гуфтай биёин ай пеш муомила дора, бо арзон мекунемша. алиш нестай, мошин алиши нестай, фақат фурӯхта мешава. марҳамат бародаро, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ аст Opel Astra F. соли барориш 1996, кузофи универсал. мотор 1.6 литр аст. сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, фавран фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтесай 25000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешава 167000 рубл. харидор айниқ боша гуфтай биёин ай пеш бо савдо мешава. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. канали Мошин Савдоро дастгирӣ кунед. мо ҳар рӯза беҳтарин мошино бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши шумо харидорон мекунем. панҷум мошини фурӯшӣ аст Mercedes-Benz C-Class. соли барориш 1995, мотор 1.8 литр. сӯзишворӣ боша газу бензина, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, гази евро 4 задагӣ, мошин задагӣ пусидагӣ надора, срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 30000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 201000 рубл. харидор айниқ боша гуфтай биёин ай пеш бо муомила дора, арзон мекунемша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ аст Opel Vectra. соли барориш 1995, мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, як моҳи дига мега ҳуҷҷат дора, бе ягон расходай фавран фурӯхта мешава. ба сабаби гуфтаи Россия рафтиса мефурӯшумша. айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтеса 26900 сомон, ки бо рубли ҳозира мешава 180000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай биёин ай пеш маслиҳат мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фурӯшаста Opel Astra F соли барориш 1997 кузуфи универсал. мотори 1.6 литраи сӯзишворӣ боша бензинаи коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега оинаҳо ҳуҷҷатош тоза 97 солаи. мошин 100% нахаду рамаш чашкиёш ва рид надорад. 10 моҳи дига ҳуҷҷат дора. срочно сум дар кӯраи фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 22000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 147000 рубл мешавад. харидор айни бошафтай марҳамат занг бзанед, нархи охирша дига арзон намекунемша. барои маълумоти иловагӣ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳаштум мошини фурӯшаста ВАЗ 2106 соли барориш 2002 сол. мотор 0.6 литраи сӯзишворӣ боша бензини холия коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ нест, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай соҳибаш 12000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 80000 рубл. харидор айни боша гуфтем бо муомилат дора арзона мекунемша. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшаста Hyundai Sonata соли барориш 2003 сол. мотор 1.8 литр сӯзишворӣ боша газаи коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш маълумоти бештара нависондагӣ нестай, срочно фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 20000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 134000 рубл. харидор айниқ бошафтай бо муомила дора арзон мекунемша. барои маълумоти иловагиро бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшаста Daewoo Nexia соли барориш 1994 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша газу бензин коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш документош 11 моҳи дига ҳастай. мотор хадавои 100% срочно фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат ва нархша боша гуфтесай 11500 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 77000 рубл. харидор айниқ бошафтай бо муомила дора арзон мекунемша. барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшаста Opel Astra F соли барориш 1997 кузуфи хетчбек. мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша газу бензинаи коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш 4 баллони нав дора, редукторш навай, ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 33000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 221000 рубл. харидор айниқ боша гуфтесай бо муомила дора арзона мекунемша. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшаста Opel Astra F соли барориш 1997 кузуфи хетчбек. мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша газу бензин коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад, ҳуҷҷатош тамом шудагиай. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфтесай 32000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 214000 рубл. харидор айниқ боша гуфтем марҳамат занг занед, биёин ай пеш маслиҳат мекунем барои нархаш. барои маълумоти пурра ва аниқтара шумо бародаро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 13 Toyota Corolla соли барориш 2006 сол. мотор 1.3 литр сӯзишворӣ боша бензин коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега ҳуҷҷатҳои 1 сола дора, срочно сум дар кӯраи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 67000 сомон, ки бо рубли ҳозира гардонем 449000 рубл мешавад. харидор айниқ боша гуфтай биёед муомила дора, бо арзона мекунемша. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан шумо метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран будан бародаро муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. мисли ҳар вақта раҳмат ки навора то охира тамошо карден. зинда ва сарбаланд бошен. фикротона ҳатман дар зери видео нависонед ва моро дастгирӣ кунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен, худона эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. то навори оянда хайр.